Ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаи саломатӣ хубай духтарако. Ипекои оригинали туркӣ омадагиай дар магазини рақами 108 бозори Корвон тарафи Пажарка дуюм дарвоза. Яди магазинои шишагӣ беҳад хушрӯи качествои беҳтарин марҳамат. Ина касе идда кирта гирифтагӣ нест. Ина ипекои оригинал омадагиай. Нигоҳ кунед, стойка варадник маҳкамаки хушрӯ, кори дастӣ дора, нигиндор. Нархаш 1300 сомон. мокри ипекай тоза туркӣ бренди Ламираш. касоне ки аз Ламираш гирифтагианд медонанд ёра то 1,5 мефурӯшанд. ина ҳозир бошад. боромадагиай новинка 1300 сомон дар магазини рақами 108. ана ҳаста инаи моделош иёшам новинка ана иам Ламиража иам ино эспираян иноям ҳамихебори новинка нархшон 1300 сомон. анаи моделам ҳамихел 1300 сомонам қа хушрӯанай пеш бо биёин духтарако ба ҳазур тамошо кунен. анаи модело 1200 сомон иноям эспираян 1200 сомон. ана духтаро марамад ина новинкора ай пеш бо нишон метим бинен остиношон ҳамаш кори дастӣ пешакошон диден стойка варадники хушрӯ беҳтарин сифато нигоҳ кунен духтаро ҳамаи ҳамин новинкаҳо нархошон 1300 сомон. мана ин пешакаш ана ин пуштакаш диден ҳам пушташам хе хушрӯ кардагай ҳам пешаки ҳами кирта украшения дора. инаи модел ба хушрӯая инаям бори навай 1300 ая мана 1300 сомон. иям эспирая бинен духтарако чихе фасонаи аднатониш яранг омадагиай инаи пуштчай духтаро танада беҳад фасонай духтарако марҳамат касе ки бори оригинал гирифтанияй ҳатман биёен ҳамин магазини рақами 108. мана и тарафа нигоҳ кунен иё чандсман анайхе 450 сомона курто омадагиай 380 сомони метиан чанта расветкаяй сангчои сваровски тоза дора. мана материалошон дубайски оригиналай баъд аз наздик нишонти материал блеск дора духтарако и ҳозир ҳеҷ ҷода наомадагиай нав ҳами магазини 108 омадай тамом блески хушрӯ дорай пеш хулас биёен бо бинен ина расветкоша бинен охи ишаишта хушрӯай танада фасони бад места 180 сомон ҳамаи ҳамино гили анамияя 380 бахшиш 380 сомон ҳамаи ҳамино анамин вая 450 сомон будан. ина ино бо нав омадан ира бинен аҷоиб фасонак марҳамат духтарако стилша бинен и оригиналошай аз амин нусха ина бори тозаш касе дар кор боша размерошон батал балшмерка 380 сомон. сифати материалам хушрӯай ба духташ хушрӯай духтарако ина бо биёен бо айпеш хитон як бор тамошо карда интихоб кунен. ира бинен ина ипекотон чандай ана ин 450 380 метиан оригиналошай духтаро ира бинен охе стило фасони бадай бадана ин модело ҳаст ино чандсман ана иноям италиянкаян 380 сомонӣ кардан духтуш хушрӯ касе обту мегира бо арзон мешавад духтарако. и тарафта бо кирта овардагиана киртои новинка ина нигоҳ кунен ҳамаи ҳамино киртои наван бори новинка марҳамат каседа дар корай биёен ай пеш бо хутон бинен ҳами яктая ҳами модело нишонтен иё чандсман қапаплиниш хушрӯай 250 сом ина духтаро 250 сомон беҳад фасонак. як бор дигар такрор мекунем иҷа бозори Корвон тарафи Пажарка дуюм дарвоза 108 магазин. ана ипекои стилои беҳад хушрӯ нархи дастрас и чандсман 250 сомон фасонишона бинен ҳозир расветкоша ҳамаша нишон метам нигоҳ кунен духтарако беҳад фасонакан 250 сомон расветка бисёр дора. мана инам ё ҳамаш расветкаи ҳаминая 250 сомон ҳам расветкошон хушрӯй ҳам материалошон оригиналай барои ид арзон кардагиан духтаро то ида метунен омада инам хели нарх гирен. баъд иҷада духтаро нигоҳ кунен иҷада багизоҳора инаи хели киртоҳора арзон кардагиан ҳамино аст 7000 сом
нигоҳ кунед. Инай куртоҳо тоза турецкӣ мана багизаҳо донада 350 сомон ай касе ки сета мегира 1000 сомон мешава ки и багизаҳоро ҳама медона нархошона ки 500 сомон буд. Ҳозир боша донада 350 сомон кардагиану агар сета гирен 1000 сомон. Хулас интихоби хеле зиёд доранд. ҳамаш сифатҳои хубаи духтарако. Ира нигоҳ кунед, не куртое ки ҳозир нишон додем, интихоба бинед чӣ бисёра. Ино чанд сумиян? ҳа, духтарако, дар ин магазин аз 150 сомон сар карда шумо метавонед курта пайдо кунед. Инчунин распродажа доранд. Ина куртои фасона распродажа кардагиан. Ай чанд сум сар меша? 150? Мана. Инам куртоҳо распродажа ҳамён 150 ян? Ина миёя ки нишон додастед 150 ай? Ина нигоҳ кунед. Ина мино ҳамаш 150 сомонӣ. Марҳамат биёен ай пеш бо худтон тамошо кунед. Ҳам фасона бисёранд. Ина 300 сомона куртоҳо буданд. Ино бо вайёшон материалошон белмандаҳои тоза. Ҳозир боша 150 сомон кардагиан. Бо ай пеш омада духтарако ба ҳазур худтон тамошо карда интихоб кунед. Боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Марҳамат аз 150 сомон сар меша. Ҳамаш 150 сомон. Ана.